Салом алейкум. Бачо, созем бугу. Бачо, созем. Маям бугу, анаму Сулаймон ТВ маям бугу. Сулаймон. Обуна шаве бугу. Подписаться к ней. Не забудем бугу. Подписаться. И лайк. Спасибо. За все. Поддержку не забудьте. Поддержку не забудьте. Салом алейкум, бародарони азиз. Манам бо шумо Сулаймон ТВ. Ин аввали мо дар як ҷой қарор дорем, ки касоне ки тухми рябушка дар кора бо кадом намуд тухм дори, ака? Баъд ин сафедоам ҳаст. Касоне хоҳишманда метавонанд, ки занг бизананд. Хурузо я ҷои хурузо тухмаиҷа мегирам. Номро чанда? Бугум, иҷа бугум, ягон кас хурузо каналда мепартом, занг мизан, заказ. Касоне да ки тухм дар корай, бачо, метавонед ина рақамош ози ма гап мезанам, ҳамин бародар да занг мезанед, чанд қайр тухм дар кора дар хайр, мисол, мобайни 2 рӯза, 3 рӯза, 4 рӯза, вобастаи ҳамин закази тих кардагитон метавонед, ки дастрас кунед барои чӯҷа хоб кардан. Ина мурғо ҳамаш хуруз дорад. 918 80 05 02 акай Раҳимҷон мегин, занг мезанед, бародаро, иншаалло, ки кортон буд мешавад.